ҳамдиёрони азиз бо як маротибе дигар пайванд мекунем барои он ки лимонҳои шумо аз дона буромадагӣ бошад агар хеле бориктар аст. ман ҳозир дар ғавсаш якта карда нишон додам ҳозир дар гурӯҳ мепартом. ман ин бориктараша кунам чунки лимони шумо борик аст ва шумо бояд донед ки дар лимони борики шумо чӣ хел пайванд мешавад. шумо лимонатонро ана аз кадом қисме ки лимони меовардагитон ба вай баробар аст, мисол мегирем лимон мебиёред ё ки дигар чӯб мебиёред, апелсин мебиёред ки ба ин баробар аст, ҳамҷаш мебуред. мана мо ана ҳамҷа мебурем. қаламчаамонро мегирем. бинед чӣ хел тез мекунем. ҳам хел тез мекунем ки баробар шавад. аз пушташ камтарак мегирем, аз пушташ каму, аз ин тарафаш бисёртар мегирем. мехезем. дар лимон кисача мекунем. амхел пӯёнашро кисача мекунем ки хапида истад. чӯби тез кардагиамонро бинед чӣ хел тез кардам ман. назик кардӣ калон. баъд дар ҳаминҷо ҷой мекунем. як тарафи пӯсти мо ҳатман агар ду тарафаш баробар шавад беҳтарин. дар мана ин пайванди мо қариб ки ҳар ду тарафашам пӯст баробар шуд. ин яъне ки идеални пайванд шуд. мо инро тезакак бо клёнка аз қисми поёнияш сар карда ба боло меравем. бинед ки наҷумад ана ҷумид. ман бо соз кардам ки як тарафаш бисёр ҳамин баробар шавад. ин тарафаш омад. ҳеҷ гап ин тарафаш баробар шуд. мебием қисми болошо маҳкам мекунем. қисми мана болакша болое ки буридагимон анаха як маротиба. боз меравем поён сахттар мекунем. клёнкаро ки ман тунук буд ҷамъ кардам сахттар шуд. мана бо барои дилпурӣ як клёнка дига мекунам худам, лекин ҳамон бас буд. мана ин клёнкаро ғавзтар карда печондам вай бисёр плотно маҳкам карда кун. плотно ба тоҷики чӣ мешавад? ҷавз маҳкам кард. ана тамошобинони муҳтарам клёнкаро дарунаш камтарак обдор кардем. клёнкаи шакар баландтар рафтааст. хамест ана хел клёнкаро мо камтарак об дорад, нам дорад. барои эффекти парниковӣ шудан мана ман худаш греҳ кардам ин клёнкаро. акун ман инҷа камтар об монд. бисёрам намонедам мешавад. намдор шавад шуд, қатра дошта бошад шуд. ин бухор шуда боло меравад, даруни ҳамин парникови эффекташ меистад ва ин барг давом метиҳад. баъд аз 20 рӯз 25 рӯз мо бинем ки ҳамин баргош кушода шуд. метавонем аввал як камтарек шукоф кунем ки ҳаво дуромада ин мутобиқ шавад. баъд клёнкаро гирем баъд як ҳафта. ёки метавонем клёнкаро гирем ҳамин хулласи гап ҳамон ҳаминҷо ба комбайни слой буд ки ман нишон додам пӯст ба пӯст гуфтам расад. ҳамин русиш қади комбайни слой мегӯяд. ҳамон комбайни слой бояд ба якдигарияш расад ва вай пӯст ба пӯст мечаспад. қисми дарунашро қатар не пӯст ба пӯст мечаспад. ана баъд шумо мешавад аз шумо лимони шумо аз донаш буромадагӣ буд лимони мевадиҳанда мешавад ё апелсин ё мандарин ё лайм ё чизи хоҳед кумкува чизи хоҳед пайванд мекунед дар лимон. дар паноҳи худо бошед.